салом дӯстон, аз номи мардуми амрико ва кормандони сафарат мардуми Таҷикистонро бо фарорасии соли нави милодӣ табрик мегӯям. Барои шумо сулҳ, шукофоӣ, саломатӣ ва ҳушбатӣ таманно дорам. Умедворам, ки робитаҳои байни мардум ва ҳукумати мо дар соли нави 2020 низ таким ва густариш хоҳанд ёфт. Мо минбаъд ҳам дар ҷустуҷӯи роҳҳои беҳтар кардани соҳаҳои тандурустӣ ва маориф, мусоидат ва рушди иқтисодӣ, таҳкими амният ва тавсеяи робитаҳои байни халқҳоямон талош хоҳем кард. Тавассути чунин кӯшишҳои муштарак мо метавонем ояндаи дурашонро бисозем. Умедворам, ки шумо ҷашни соли навии милодиро бо дӯстон, пайвандон ва аҳли оилаятон хуб истиқбол хоҳед гирифт. Соли нав муборак бод!